Чашмои ҷодугарита зарди наймад дига буде бадрашки ма бачия вол задам биё нигака. Ҳар рӯз хати ҳар касам, ҳар рӯз да ҳар қичоқам, ҳар ки рашки ҷанка майли неки мара ба ҷока мумкин худ нишон тии ба тира задам байни братом. Ту ҳақ дори ҷудоӣ да неки мара на парто. Мефаҳмам ичи надидӣ ба и парени алкаши ҳар рӯз да дилат рашк буд, ҳар рӯз чашмот ба ашк буд. Биши хона да набро чой рафти мара пирса ту да мумкин нест хати дугона ҳамсинфа ҳамкурсат рафтан ягон ҷо ҳар праздник барои ту мотам буд. Дидани ашки чашми ту барои малум кам буд. Идоф дида гирьята намегум ки золи ту гирья ки ҷонум гирья ба гирья дилта холӣ ки ай хандаи ман метум та гирьяи тоқагид хубай номи ман нарафай дилат меҳрам да друни хун вай ман медонам гуноҳ ман номардона ошиқат кардам аввал да гапи ширин нақзиди ҳақоратат кардам. Чашмои ҷодугарита зарди наймад дига буде бадрашки ма бачия вол задам биё нигака. Ҳар рӯз хати ҳар касам, ҳар рӯз да ҳар қичоқам, ҳар ки рашки ҷанка майли неки мара ба ҷока мумкин худ нишон тии ба тира задам байни братом. Ту ҳақ дори ҷудоӣ да неки мара на парто. Мефаҳмам ичи надидӣ ба и парени алкаши ҳар рӯз да дилат рашк буд, ҳар рӯз чашмот ба ашк буд. Биши хона да набро чой рафти мара пирса ту да мумкин нест хати дугона ҳамсинфа ҳамкурсат рафтан ягон ҷо ҳар праздник барои ту мотам буд. Дидани ашки чашм